бахшида ба солгарди аз марзи афғонистон баровардани қушунҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ дар шаҳри Исфара чорабинии хотирмон баргузор гардид. Нахуст иштирокдорони чорабинӣ дар маросими номгузории ду кӯча дар маҳаллаҳои 11 ва 12 шаҳр ба номи ҷавонони шуҷои тоҷик Зайниддин Хоҷатошев ва Абдуқаҳҳор Ғафуров, ки дар сарзамини Афғонистон зимни иҷрои қарзи фарзандии хеш қаҳрамонона ҷангиданд, ширкат намуданд. муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоён бо ёдоварӣ аз корнамоиву мардонагӣ дар майдонҳои набард паси сарнамудаи ин ҷавонони далеру шуҷоъ таъкид дошт, ки дар ҳама давру замон ҳифзи ватан, фазои осудаи ҷомеа ва ширкат дар равандҳои бунёдкориву созандагӣ амалҳои нек ва пурифтихор маҳсуб мешаванд. бо нишони арзгузорӣ ба насли шуҷоъву қаҳрамон, ки барои имрӯзиён ҳаёти осудаву ободро фароҳам оварданд, бо қарори иҷлоси панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳр ин кӯчаҳо ба номи собиқадорони ҷанги Афғонистон номгузорӣ шудааст. ин баъд иштирокдорон чорабинӣ дар назди лавҳаи ёдгорӣ ба хотираи шаҳидони ҷанги Афғонистон воқеъ дар ҳудуди гулбоғи ба номи Сайфи Исфарангӣ лаҳзаи хотираи ин шаҳидонро пос дошта гулчанбар гузоштанд. дар назди ҳозирин муовини раиси шаҳр Мадина Бобоён баромад намуда шуҷоату мардонагӣ ва садоқати бемисли сарбозони шӯравиро ба савганди ҳарбӣ ба таври хоса тазаккур дод. зикр гардид, ки дар радифи ҳазорҳо нафар фиристодагони Тоҷикистон 350 тан ҷавонони далер ва баору номуси Исфарамарз низ тибқи ӯҳдадориҳои шаҳрвандӣ худ дар хоки Афғонистон адои хизмати ҳарбӣ намуданд. дар набардҳои ин ҷанг 12 нафари ҷавонмардони ҷонфидои Исфарамарз қаҳрамонона шаҳид ва 17 нафари дигар маъюб шуданд. барои шуҷоату комёбиҳои ҷангӣ ва хизматҳои шоён дар набардҳои Афғонистон 11 нафари онҳо бо ордени Ситораи Сурх ва 67 нафар бо медалҳои арзишманди ҷангӣ сарфароз гардонида шуданд. имрӯзҳо бошад 312 нафар собиқадорони ҷанги Афғонистон дар Исфара дар соҳаҳои гуногун баҳри пешрафти ҷомеаи навини мо софтдилонаю пурсамар меҳнат мекунанд. ҳамзамон изҳори қаноатмандӣ карда шуд, ки аъзои шӯрои собиқадорони ҷанги Афғонистон имрӯзҳо ҳам дар ҳама ҷабҳаҳои ҳаёти ҷамъиятию сиёсии шаҳр ширкати фаъолона варзида дар пешбурди ҳамаҷонибаи Исфара саҳми сазовор мегузоранд. инчунин дар назди ҳозирин раиси шӯрои собиқадорони ҷанги Афғонистон дар шаҳри Исфара Забиулло Убайдуллоев баромад намуда аз кору пайкори ҷанговарони байналмилал шуҷоату мардонагии онҳо дар набардҳои Афғонистон, ки намунаи олии далерию қаҳрамонӣ ва ҷавонмардию садоқат ба ватан аст, ёдовар шуд. баъдан ба чанде аз аъзои шӯрои собиқадорони ҷанги Афғонистон барои ширкати фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятию сиёсии шаҳр ифтихорномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ ва медалҳои ҷашнӣ тақдим карда шуд. дар вазъияти тантанавӣ хонандагони синфҳои ибтидоӣ ба сафи аъзои созмони талабагӣ ба номи Исмоили Сомонӣ қабул карда шуданд.